Бародаро, шашта телефони арзунак арзунак гирифтагим. Бародар дар ғарибия гуфт, барои бачам мақсад доставка ки. Ина Samsung Galaxy J10 яка. Samsung Galaxy J10 нархш, бародар, 350 сомон ай, 350 сомон. На, iPhone 14 ҳай, iPhone 14 ҳай, дуюм сортай, дуюм сортай, нархаш 900 сомон ай. Пиштаки шикастаги iPhone 14 Pro ай, 900 сом, пиштаки шикастаги, бародаро. Наиш Samsung Galaxy M01 ай, M01 ай, нархаш 400 сомон ай. Galaxy M01 нархаш 400 сомон ай. Наиш Redmi Note 5 ай, Redmi Note 5 ай, нархаш 500 сомон ай, Note 5. Наиш модели наваям, нархаш 700 сомон ай. Телефонча состояние зур ай, нархаш 700 сом ай. Наиш Samsung Galaxy A6 ай, A6 ай, нархаш 700 сом ай. На, iPhone 6 ай, нархаш 500 сом ай. Наиш S20 Ultra ай, нархаш 700 сом ай. Телефонча состояние зур ай, мақсад дуюм сортай, сортой зур. Имо, WhatsApp ама чӣ кор мекунад? Нархаш 700 сом. Кадомтон, бародаро, мехарем, 25 шаҳр нави вилояти Хатлон доставка бепулай. Бародаро, тамошо кунед, коми телефоне, любой хе телефона, бародаро, магазин якай сапун арзон мета, кредит мета, бефоиз мета. 50-та айфон овардагим, ин айфон 12 овардагим, ин айфон 12 оригинали тоза. Бародаро, кадомтон мехарем, на биед, 12 дорем, ин айфон 13 дорем, бо ина айфон 14 дорем. Бародаро, ина шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Бор, магазин якай сапун, 50-та айфонои гизала гизала овардагим. Ина тамошо кунем, бародаро, марҳамат. Ай мардуми Тикток бер, бародаро, бениҳоят миннатдорам, ки дастгирӣ мекунем, бародаро. Дар, бародаро, Тикток дам телефон туҷай, Ютуб дам, бародаро, Тикток телефон туҷай, Ютуб дам канал дорум. Дар Ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанем, бародаро, дар Ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷа. Ай мардуми Тикток бениҳоят, бародаро, миннатдорам, ки ин қамар дастгирӣ мекунем. Пасчики май қабисо шудаги, бародаро, ҳаматон дар раҳмат. Кадоме ай канал меои, набия, кредит метам, арзон метам, бефоиз метам, бародаро. Ина шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳорай, бозори Фаровондам точка дорум, ҷа шогирдомай, бародаро. Ина тамошо кунем, марҳамат, любой хе телефона дорем.